ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Касоне ки дар бораи кор дар ширкати Тозон пурсиданд ва гуфтанд ки дар инҷа документатсия ҳастай нестай, бо онҳо кор кунем, бо налог палог туда-суда. Не дӯстони азиз, дар ин ширкат ягон намуди документатсия дар кор нест. Барое ки шумо дар инҷа мисол ойлик намегиред, шумо дар инҷа туҳфаҳои арзишманд мегиред, яъне ки гаронбаҳо. Ва шумо чӣ хеле ки гуфтагем дар ин ширкат 10 зинаҳай туфош ай телефону телевизор сар шуда то сафари ҳаҷ, мошин ва якхонага дар шаҳри Душанбе. Ҳамаи ҳамира шумо метавонед бо маблағи хеле кам ба даст биёред. Ва дар инҷа дар коре ки як одам худаш дар ҳамин ширкат регистратсия шава ва 2 нафари дига харидор барои ширкат биёва. Тамом, дига ҳеҷ кор кардан дар кор нест. Ҳар нафар агар 2 нафари биёра барои ширкат, кор худаш пеш мера ва шумо соҳиби туфоҳо мешавед. Аллакай зинаи сеюмда ҳаму туфоҳое ки шумо гирифте расходи кадагитона меброра. Аз зинаи 4 боло аллакай ширкат барои шумо кор кардестай. Барои туфаҳои шумо ягон суми шумо дар у вақт дар ширкат уже намемонад, ба хотире ки харидоро зиёд шидагианд ва саҳми уво расидагия ширката ва ширкат туфаҳоро аллакай одамое ки харидор овардагианд тақдим мекунад. Барои ҳамин дӯстони азиз, рақамҳои мо дар рӯи экрана оиди кор дар Тозон менависен, хушрӯ мефаҳмонандтон чӣ хеле ки медонед ин ширкат нав шуда шидагия. Сайти ин ширкат дар гуглай www.tozonshop менависе, инами сайт меброяд, ҷое ки шумо медроед, метавонед регистратсия шавед, маркетинг плана бине, даромадҳои иловагира бине, даромадҳое ки метавонед ҳар рӯз 100 сом 200 сомон кор кунед. Барои ҳамин дӯстони азиз, рақамҳое ки дар ватсапай дар ҳаму бинависе, оиди кор хушрӯ шуморо мефаҳмонанд. Кор қинӣ надора, 2 одам регистратсия кардан дар кор, тамом. Дига нами зинаҳоро мегзаред ва агар ҳар нафар 2 одамӣ биёра, иншоаллоҳ ҳама ба муроду мақсадаш мераса ва ҳама туфоҳои арзишманда мегирем. салому алайкум дӯстони азиз, гудакои ман инами дарахти ҳамсояра нигоҳ кунед, чуву пуву ҳарчи овардиян ғура мекананд. инаҳа ғуро и зардолу бошед чӣ бошад ма намедонам, ҷошо наёфтиян анамҷа ҷои ғурачини тамошо бино. инаҳа ино ай поён савз шудиян гилои мо, болоша қайчӣ кардан дар кор, инҷа алафура чиндан дар кор. анаи раҳмрахай қайчӣ мекунем. ва қоқ шуда иш полностью чи навай ангурай ваям ба фикрам қоқ шуда. ана муққай дига ои фарвард бояд па омодаин дадаш побоя кунам. дада да границаи Узбекистон расидай. биёву бигяк фаромарз. гуфтум ки ҷанги бузурги ватанӣ мешава. нигоҳ кун чанқай агарот побил кардагӣ нестай. бе канор карочи побил кардагӣ нест. бино чанд шид ман ҷои кор наёмадам. ай рӯзои 18-ма наомадам. ба фикрам и гулои виҷои ранги гулои хонаи мо сармо задиянд шунае. администратор мо ханда ханда омадааст. кичего қабда духтаро ман администратора дидим, ҷавоб додам ин чирки зарядника симша бинене. ай Victoria Secret фальшиви не бо Мариам навистагда. ана ай Victoria Secret доставка омад. вале ман шумо намегум чӯ ай Victoria Secret фальшиви не гуфтум, барои ки спреи Victoria Secret биромадаga ина и $49 ҳами ҳамҷада ҳам спрей ҳам лосьон. ана дӯстони азиз, ҳозир фальшивиш биромада, спрейш 100 сомон. даже ман аптекаҳода дидум 100 сомон спреи Victoria Secret. ҳеҷ ҷода 100 сомон нест, и бо ба аксия $49 омадагия. ана 15 сомон доставкаш. вале мекушам нишонтон метам. ам паркда мегум кушам бине. кира мегум администратора мегум накушода чия мега не мекушодум. ха мекушода метиде гуфтум.
دوستانی عزیز حضور распаковкаи ҳамира мекунем ва мегӯем ки ами брендови чизора шумо чӣ хел муқоиса мекунем ки оригинала ё не. Мада бигем и акма намедонам то чӣ андоза оригинал боша. Коробкаҳош оригинал бошад то пакетикош рости намедонам. Неки чӣ хеле дидем нархша инҷа навистаги $49. Victoria's Secret ё хушрубда ба финтик пичида тоигар омада. Значи $49 чанд сум мешавад? 500 чанд сомон мешавад. Инҷа медроя спрей. Анаҳа. Aqua Kiss ва лосьонаш иққадарае. Лосьонаш олбу мекашам. Чӣ боша? Ира коробкаша мемонем подписчико. Ягон касарамон чи подарит кунем. Агар ягон вақт. Ванам хеле мемонем. Ягон чи. Вау, маша. И точно айнеста. Ира бне дажда. И намеонҷа дӯстони азиз. Хеле нестаку. Хай ради. Панты. Инам хеле короче. Ҳозир бу мекашам канем. Ва мара бигед чӣ мефаҳмем ки ҳамин продукция оригинала ё не. Чи ай чизи магазинае вроде бы. Намедонам чӣ хе. Ино ай Дубайам. Китай не. Ҳозир мегӯям киликян ино. Victoria's Secret Нью-Йорк. Чуд боварӣ намебия духтаро. Инҷа хай короче Нью-Йорк навистаги. Не знаю. Духтаро лосьонаш ба дараҷаш буш хушрӯ. Ранги урӯза духили беҳад нафс. Ҳозир яка спрейша мебинем. Мечашем. Духтаро фикр мекунам ки воқеан фалшиви набудагистан. Барои ки бошон хушрӯ. Духтаро и интернет магазини Lady Mart Shop ай короче. Беҳад сифати хуб қатъияй аъло бигемда. Ами чиста оригиналай бовар кунед. Ира только администратори ма метавона подтвердит кунад ки ма ира шабом офис бурам баъд у шумода воқеан метавона дар комментария бинависа ки ами стоит ё ки не. Ако шумо худтонам бояд донед ки дар ин нархҳо бояд стоит боша барои ҳамин касе ки мехоҳад. Именно Victoria's Secret доставкаш медонед чанд рӯзай заказ мекунед ай Дубай мебиёяд доставка где-то ҳозир мегӯям агар мумкин ки 3-4 рӯз бошад доставкашон не ки чизои оригинални стоиши қиммати лекин масалан шумо ира метавонед чанд қадar истифода баред на лосьонша бинед чанд қадарай ва спрейша бинед чанд қадарай. Агар хоҳе заказ кардан сайтшон дар инстаграмай Lady Mart Shop беҳтарин чизо дорад. Вале дар оянда мо и магазин кати ҳамкор мекунем. Хай духишон маҳкул нашида буд гуфтем ки маҳкул нашид. Ина иш маҳкул шид мегӯям ки маҳкул бояд чи дига заказ карагем ба рӯзои наздик диё ма шумо да духтарако нишон метиҳем. Мошобино и рӯзи серкорӣ буд. Ифтормон сари раҳӣ шид. Сари раҳӣ ина нигоҳ кунед. Оли нав доставка дер омад. Даже мо да иҷа на коса дорем на тавақ да дуруни ами чи хурдасти пакето. Амраи ма ҳозир бояд биёя фаромарз. Нон понои гирифтагира ина бинем ма чӣ хел рӯзак шудам. Як қирт об, 2 клубник нон хай инаи нав омад ай нори мекушом ва мебинем. Тамошобино нигоҳ кунед. Дастархон ба фикрам куҷоида буд хушмо надод берем. Ай ҳама нағзмедагию ма анами. Анамиро мо заказ кардагем, ёш падарка омадагем. Мантуе чи ма наметонам. И моҳия, и салата, и бринҷи, роба чи мехӯрдам шо мо дагем ва и бод кадом намуҷи дига. Ҳам хеле ролло ва и дастархони мо ина ин сокам ай ҳамиё ҳай. Тез брам ягон қошиқ биём бихӯрам. Фаромарзаш зад накарда. Анам хедва иҷа рӯзамона ирӯз кушодастем буд дона десертам доштай. Штур ҳама чира бардошта ҳамира як тароӣ кардам. Дар тароӣ намекунем ба арзира. Тамошобино ҳама чи беҳад бомазза буд. Ҳамраҳи ма ҳолам наомада автобуси 28 ба фикрам ба ҳазур айда. Ина ё намедонам чӣ будан медонем ё чи чӯта пилмен барин будан. Ними 3 дона истодаги бу инам
Ятч خوردم روغانی بعد اونجا در دوست جوجه در ماهی بود اینجا در بودرینگ جا در هم برینجی بمازه ایی یه دونه خوردم نفردم من روزی اول مرا نزمیدگیم نیبود روزی نیشته і все, خوردیم تمام نون خوردیم اگه به نون چه میشه امرا ما باید جدت کنم طوریک نشیده تیز